Накардам, пирожки ома мекунаму мехӯрам. Я лагани калонда мекунам, ҳамаша мехӯрам. Инам хеле, дӯстони азиз, хай, чико кунем дига, вазифама миай. Не, шутка кардам, на самом деле ҳамаша намехӯрам. Ози тарелкода камтар таксим мекунам, хушчу дастархонда мемонам. Хай, просто шумо да барои нишон додам. Ина камтар хели сосиски в тесте кардам и пирожки. Не, кати янгам охи. Худам токай кичу. Чӣ бахел тоқа мехӯрӣ? Потому что ма хитрую. Пока никто не видит, ҳамаша мехӯрам. Соус кадем камтар, хай. Вот, ина, дӯстони азиз, хай, ба маза биёен, марҳамат, катима биёен, бихӯрен. Ина, марҳамат, бо мо бошен. Ози ба маза када мехӯрем ҳамакаса. О, ба маза омада ки камтар чашидум, хай. Ба мазай. Бичашнуш. Ина ози. Вот такой пирожок возьму. Ина. Ба маза када. С картошкой. С картошкой. Ба маза. Ода бо телефон мекунам, ба ҷои духи заказ кунам, мегӯям, ки ман пирожкиётон рӯй намекунем. Ай, пирожки хай, биёен шумо. Бихӯрем пирожки. Ба маза. Ина мо молодесем, кати янга. Ина очам не молодец, ози мешина, ҳамаша мехӯрада. Ина, марҳамат. Хуштоман. Хуштомани янгам. Ина. Марҳамат, биёен, короче, дӯстони азиз, ман бисёр махкулам. Мне еще с сосисками нравится вообще. Аромат вообще вкуснейший. Все, дӯстони азиз, хай, ман рафтам. Мехӯрам ҳамаша. Шумо обуна шавем, да? Дар канали мо лайк бимонен, комментарий нағз бинависен, ягон чиз бинависен, бо чӣ тайёр кунем. Ина навори навда. Марҳамат, бо мо бошед.